ман Зоирова Гуландом, хатмкунандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳияи Вахш, гирандаи аттестати аълои равияи ҷамъиятии гуманитарӣ бо медали тилло мебошам. Гуландом, хоҳишмандем мегуфтед ки мисол шумо бештар аз кадом усулҳои омӯзиш истифода мекардед дар рафти таҳсилтон дар мактаб ки ба ҳамин комёбӣ даст ёфтед? Чӣ усулҳо доштед? Ман бештар ба дарсҳои иловагӣ мерафтам, худомӯзӣ мекардам ва аз чизҳое ки ба ман нофаҳмо буд аз муаллимон мепурсидам, аз устодон мепурсидам ки барои худ ҳар он чизе ки нофаҳмо аст барои худ фаҳмо кунам ва бештар худомӯзӣ мекардам ки чизҳое ки ба ман лозим аст онҳоро аз худ намоям. Бештар кадом намуди асарҳо мехондед? Асарҳои илмӣ, бадеӣ? Ман ки худ иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ мебошам, бештар асарҳои адибони классикро мутолиа намудам. Аз ҷумла асарҳои устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, Абдулқосими Фирдавсӣ, рубоёти Умари Хаём ва дигаронро мутолиа намуда азбар намудам. Барои расидан ба ин комёбиҳо ба ман бештар падарам ва амакам Зоиров Ҷамшед, устодонам Саидов Шарофиддин ба ман кӯмак карданд, маро дастгирӣ намуданд. Ғайр аз ин боз ба ман раиси ноҳияи Вахш, шуъбаи маориф, онҳо низ маро дастгирӣ намуданд ва бо дастгирии онҳо ман ба чунин комёбиҳо муваффақ гардидам. Дар миёни ҳамсолонатон, дар миёни ҳамсинфонатон нафарои зиёде ҳам буданд ки ба фикрам мехостанд ҳамин чиза ба даст биёранд, вале натонистанд. Сабаби ин ки наметавонанд бештаре аз хонандаҳо бо аттестати аълои равияӣ ва медали тилло хатм кунанд мактабро, дар чӣ аст ба фикри шумо? Барои чӣ наметавонанд? Барои он ки дар замони муосир бештари хонандагон, наврасон, ҷавонон майл ба шабакаҳои иҷтимоӣ доранд ва хондану азбар намудани китобҳову илмҳои муосир, илмҳои дақиқро кам аҳамият медиҳанд. Ба хондани ин илмҳо кам аҳамият медиҳанд ва вақте ки бо ташаббуси пешвои муаззами миллат озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва илм фуруғи маърифат ҷорӣ гардид, хонандагон бештар майлу рағбат ба китоб намуда ба илмҳои муосир майлу рағбаташон бештар гардид. Маро устодонам аз синфи 5-6 аллакай маро таъкид менамуданд ки бо баҳои аъло мактабро хатм намоям, зеро онҳо ба ман ваъда медоданд ки дар вақти хатм бо аттестати аъло ва медали тилло ба боварӣ гуфта метавонистанд ки ман бо медали тилло мактабро хатм менамоям. Ва ман кӯшиш намудам, саъй намудам ки бо баҳои аъло ҳамаи дарсҳоро азбар намуда бо аттестати аъло ва медали тилло мушарраф гардам. Шахсе ки дар озмун иштирок намекунад ва заҳмат намекашад, заҳмати ин озмунро, лаззати гирифтани аттестат ва медали тиллоро намефаҳманд. Вақте ки онҳо дар озмунҳо иштирок карда наметавонанд ва онҳо аз дур барои мо тағобозиву ва дигар ҳар гуна суханҳои ноҷоро мебароварданд. Дар ҳамин озмуне ки мисол барои гирифтани аттестати аълои равияӣ ва медали тилло гузаронида мешавад, аз кадом фанҳои таълимӣ имтиҳон мегиранд шумо? Дар озмун аввал иншо мегиранд, баъдан аз тестӣ аз фанҳои гуманитарӣ, забон ва адабиёт, таърих ва ҳуқуқ, забони англисӣ ва забони русӣ тестӣ мегиранд. Ба онҳое ки мисол бигӯем ба истилоҳ дар ҳасрати гирифтани дипломи аттестати аълои равияӣ ҳастанд ва мехоҳанд ки бо медали тилло ё ин ки нуқра хатм кунанд, чӣ тавсия медиҳед? Бояд чӣ кор кунанд ки ба ин гуна хонандагони болаёқат
тавсия медиҳам ки бештар аз синфи поёнӣ, яъне аз синфи 4-5 бо баҳои аъло дарсҳоро аз бар намоянд, дар дарсҳо хуб иштирок намоянд, дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, сатҳи вилоятӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гарданд ва дониши худро сайқал диҳанд ва метавонанд ки дар хатми муассисаро бо медали тилло ва аттестати аъло хатм намоянд. худи шумо дар чанд озмуни шаҳрӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок кардем ва кадом ҷойҳое ба даст овардем? Ман дар озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Доноии Китоб аст иштирок намудам. То сатҳи ҷумҳурӣ рафтам, аммо дар сатҳи ҷумҳурӣ сазовори ҷой нагаштам, сазовори ҷои ифтихорӣ гардидам. Боз дар сатҳи ноҳия, вилоят ва ҷумҳурӣ дар озмуни фанни забон ва адабиёти тоҷик иштирок намуда, дар сатҳи ҷумҳурӣ сазовори ҷои аввал гаштам, дар сатҳи вилоят сазовори ҷои дуюм ва дар сатҳи ноҳия сазовори ҷои аввал гаштам. Боз бештар ман ба варзиш низ майлу рағбат дорам. Чемпионкаи чоркартаи ҷумҳурии Тоҷикистон Оид Башашка мебошам ва дорандаи унвони номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. дар оянда дар донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон мехоҳам таҳсили худро идома диҳам ва мехоҳам ки дар оянда донишгоҳро низ бо дипломи сурх хатм намуда ба халқу ватани худ содиқонаю софдилона хизмат намоям ва номи донишгоҳи давлатии тиббии Хатлонро, нуфузи онро боз ҳам баланд гардонам.